ассалому алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали мо ва миннатдорам барои дастгиритон ва худованд ҳар як шуморо сабр бита барои рӯзаи моҳи шарифи рамазон. ва гуфтанем бародарои ҷон ки дар канали мо подписатсия кунед, видеои моро лайк монед ва дастгирии шумо як пешравии моай ва фикрҳои худтонро бинависем барои кадом курсро шумо мехоҳем бифаҳмед, ай кадом давлат яъне. ва имрӯза курси мо рубли русӣ, тоҷикӣ, доллар, туркӣ, узбекӣ, евро. ва бародарои ҷон ба хат хоҳиш мекунем ки лайка биҷахем пешаи ҳама ва мерем нишон медиҳем ба шумо курси имрӯзаи мо. имрӯз бародарои азиз 4 апрел соат 7:15 ба вақти Москва ва 1000 рубли мо $11.66 ба тоҷикӣ бошад 151 сомон, ба туркӣ 171 лира, евро 10 евро, узбекӣ бошад 133218 суми узбекӣ. ва бародарои ҷон гуфтем ки эсхатара курсро нишон медиҳед. ҳозир ман ба шумо курси эсхатара нишон медиҳам. чӣ хеле ки мебинем бародарои ҷони ман, курс валют гуфтагӣ 404,2022, курси русӣ 148 сомон буда. бародарои азиз, худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша ва чӣ гуфтанем ки дар ин моҳи шарифи рамазон бояд ҳар яки мо як кори хубе кунем. ва бародарои азиз, гапҳои қабеҳ назанем ва гуфтанем ки ҳамавақт худованд сабртон бида. боқӣ сарбаланду обод бошед. лайка фаромӯш накунед бародарои ҷони ман.